қабули барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 ба синамогарон имкон фароҳам овард, ки филмҳои баландмазмуну пурмуҳтаворо таҳия намуда синамои тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоянд. Дар доираи барномаи мазкур чандин филмҳои диданию пурмазмун дар таҳияи коргардонҳои тоҷик, алалхусус ҷавонони соҳибистеъдод рӯи пардаи синамо оварда шуданд, ки филми ҳунарии кӯтоҳи Сарбор аз зумраи онҳо ба шумор меравад. Филми кӯтоҳи Сарбор дар кинотеатри Кохи Навруз рӯнамоӣ гардид. мавзӯъ зан аст. Зан ва беҳуқуқии зан аст. Аз он ки ҷомеаи мо нисбати зан бахусус ҷомеае ки каме суннатӣ аст, нисбати зан ба духтарҳо, нафарое ки нав шавҳар мекунанд, чорчӯбаҳои асри миёнагӣ боқӣ мондагааст. Ва ҳамин чиро мо дар тамоми филм нишон додем, ки зан метавонад чӣ қадар дардро бардорад. Ва саволи асосии мо дар филм оё метавонад бардорад, оё меарзад ки бардорад тамоми дарде ки дорад, тамоми социуме ки ҷомеаи мо ба гардани зан бор кардааст, оё метавонад ва оё меарзад. дар назди кинотолор қисми зиёди ҳаводорони синамо ва ҳунармандону коргардонҳои саршиноси кишвар ҷамъ омада буданд, то аз натиҷаи кори синамогарон дидан намоянд. Филм бо коргардонии Манзарали Шералӣ ва муаллифии Некрӯз Ҷалилиён таҳия шуда, он бо диди нав ва сабки муосири филмбардорӣ рӯи экран омадааст. Филми Сарбор асоси воқеӣ дошта, дар он қиссаи ҷавондухтаре ба риштаи тасвир кашида шудааст, ки дар ҳаёт бо фарзанди ширхорааш ба бисёр мушкилӣ ва дигар ҳаводис рӯбарӯ мегардад. филми мазкур дар ҳаҷми 20 дақиқа омода шудааст. Дар замони соҳиб истиқлолии кишвар имконият фароҳам омад, ки чунин ҷавонони боистеъдод бештар рӯи майдони филмбардорӣ биёянд ва дар офаридани филмҳои баландмазмуну диданӣ саҳми назаррас гузоранд. Таҳиягарон дар офаридани ин мавзӯи басо ҷолиб аз филмноманавис сар карда то оҳангсозу рассом ва наворбардору дигар нафарон якҷо сарҷамъ омаданд, то онро аз назару нигоҳи нав ва дар сатҳи касбӣ биёфаранд. Сабти филм дар оғӯши табиати зебои диёр сурат гирифта, дар он ҳунармандони бомаҳорат Абдукарим Машрабов, Моҳпайкар Ёрова, Нурулло Абдуллозода, Суҳроб Ҷанҷолов, Умеди Султонзод ва дигарон бо маҳорати баланд нақшофарӣ кардаанд.